Дар дунё одами сиҳат кам аст, қариб ки нест. Ин ягон инсон, ягон дар ҳаётат фаҳмида, ягон инсон. Вай директори ПТУ будагӣ, вақти Имомалӣ Раҳмон ПТУ бихондагӣ шуд. Ин як касби электрикиам дорад ин одам. Фаҳмидӣ, ҳам ПТУ душвортарбияра Раҳмон вақте мо мегӯм ПТУ душвортарбия хондагӣ, як хеле фикр мекунад, ки ман туҳмат дорам. Ман ягон вақт туҳмат намекунам ҳеҷ каса. Туҳмата гуноҳша медонам, чӣ гапай, ва ман чизеш гуфтезам Раҳмонова. Шумо фикр доред, ки ман ягон туҳмата, ягон гапи ғалат мегӯм? Э, мардум, буфаҳме, Раҳмонов ПТУ душвортарбия хондагӣ, ягон ҷои дига хондагӣ нест. Раҳмонов донишгоҳе, ки барош дуруст кардан, гӯё ки амро хондагӣ, одами хондагиша пайдо кардагим, ки айтанаш хондагия, ки айтанаш рафтагия ба номи Эмомалӣ Раҳмонов. Завошини ҳамушам хондагӣ нест худаш. Раҳмонов ар ягон чиза.